Салом алейкум. Шахсоне ки ҳуҷҷатҳояшон ба охир расидааст мехоҳанд границаи Қазоқистонро пересекать кунанд, ба рақамҳои Муҳиддин занг занед. Суроға метро Водный стадион. Муроҷиат кунед. То тар нашавад себаргоҳҳои лабиҷун то хамира қидриму бигирӣ чӣ мекунам? Ҳайронум шумода. Чӣ буд? Уф, бо маст омадӣ, фу бу тафи ира бие. Ба чо кардӣ охи? Ман ҳамин қасирои тура ба ҷо кардам, ку ту одам намешидаӣ. Ҳозир биям ба сарат меам раиси маҳалла намеёрум. Чӣ? Куҷо мерӣ? Ба сари раиси маҳалла мерам. Рафтам бигӣ раиси маҳалларо меёрӣ, ё ки маҳалларо ҳамашу меёрӣ, ё ки отуту меёрӣ, ё ки очату меёрӣ. Варданги мада фарқ надорад. Ози ман нигоҳ кутра чӣ кор мекунам, ози бе? Ҳеҷ кор карда наметавонӣ. Фаҳмидӣ? Ай беғарзи ман. Не, ай беғарзи ман. Мо гуфтам ку ай беғарзи ман. Ҳеҷ чиро мефаҳмед шумо. Балоро намедонед. Биё накар. Куҷо даягани? Накаша патинкото накаша накаҷо. Ина. Ина. Э, и аҳвола бине, и аҳвола бине. Э бача. Э, ховоян. Ҳо, Сади? Э Сади, на бихе ба садта раиси маҳалларо овардам. Бихе, раиси маҳалла. Э бача. Салом алейкум. Салом алейкум. Э, ту кай бас мекунем корота? Назир раис. Назир раис. Ай несай ҳами ангам дари хонаи ма бира бигӯ ки биё бурем шӯи ма ба ҳамин ҳолатай. Якмаш дар майнис ма баланд баланд эълон кардам ки дар ҳамин маҳалла кадоми арақ мехӯрад, ай маҳалла пеш карда шавад. Бо хеста ҳамин корта кардаӣ. Раисҷон, раисҷон, ҳамин рӯз я зодрӯзи ҳамсимон буд, камтар нӯшидем, бахшиш, дига такрор намешавад. Янга, охирон бор янга. Инами як бор дига ҳамин ҳолат қадимӣ ҳамхели кор қадимӣ яку омада мана хабар дем. Ай маҳалла пеш мекунем, тамом. Набинем дигар кор. Тамом дига такрор. Садқаи одам гардига номи ҳамин маҳалларо пас карда ита. Такрор намешавад дига раис. Раисҷон, мада хобҳои хуш. Хайр. Биё нака, биё ака. Куҷо да янга? Шуд куҷо да? Унам болои каравот да хова. Бо ҳам коро шохи? Вақто хафа наша янга, ҳамин раи хонаи шуморо мо хурда кардем. Ман намедонам ин шуйто ич хеле ман ҳеҷ боварим намеяи одами хуб ягон проблема дорад. Намедонам акам ҳарча михтам асте михтам камтар сиёсатш мекунӣ метарса. Агар еку дили ҷигар ма хурда безор шудам кати ҳаму. Янга агар боварам кунӣ накунӣ ҳамин хотири хитай. Бовар кида инсони хубӣ набошам ман ҳамин шута дар ҳамин маҳалла ку як соат раҳ наметам. Зада пеш мекунам боварам кун. Ина аҳвол шабине. Эҳ бача и аҳволи ира бие, и аҳволи ира бие, и ба чӣ сунатае. Офаринот янга бовар. Э бача. Э, хез айҷод ку. Хез. Бо хез ман гап зистем, хез. Биё раис. Ту дина мара чӣ ваъда дода будӣ? Чӣ гуфтӣ? Чӣ ваъда дода будам? Гуфтӣ дига наменӯшам ку? Рост гап раисҷон, ҳамин як мошини нав харидем, қатъи ҳамин рафиқо қайд кардем, камтар хурсандӣ кардем. Хай бахшиш дига намешавад. Ман тура дига бахшида местам. Хез, ман тура ин маҳалла сир мекунам. Хез. Раис, тамом ҳамин мардак гуна дига такрор намешавад. Тамом. Охирон бор. Хотири ҳамин янгай, ҳамин янга инсони хубай. Не ки ҳамин карта як бор дига охирон бор бо ҳамин корта мекунӣ, тамом эсбесно када миём тура ин маҳалла сират мекунам, дига дар ин маҳалла зиндагӣ намекунӣ. Фаҳмидӣ? Қабул. Охирон бор, охирон бор. Қабул раис. Хуш омадӣ. Хуш омадӣ раисҷон, хуш омадӣ. Ина раис бине буина маста дадрини бассейн хова. Янга ки хотири худат бехафагӣ аки хафа мешай намешай. Ана мо ираи маҳалла сир мекунем ак тамом. Раис чӣ кореш мекунӣ бикун? Э бача, бо мастӣ? Ба фикрам ки қонуное ки дар ин маҳалла ман монда будам, ту намедонӣ, а? Қонуни ман дар ин маҳалла ҳамия ки кадоме ки арақ мехӯра, пешиш мекунем ин маҳалла. Хез афшака иҷа. Раис, ин қонунои ту барои одамои маҳаллаи моҳиёду кордор нашав. Ин бо телефонш киштагиай. Уф. Ҳамин ман аҳ розӣ нестам ки ҳамин зана кор кунам. Ин мардакҷон кор кунам, кор кунам, ойлик бигирам, ойликш баланда. Ака Саъди сози тинҷи? Раҳмат, бё ака. Раҳмат. Хонада буда, я? О, хонада. Янгам хонада ё ки кор да, куҷода наёмада кор? Э, не, охи кор да рафта, хеле шид маъмур нигоҳ дорум. Янгам куҷода? Охи ман барои ҳамон омадам, ҳардуш дар як ҷо кор мекунам ку. Хавотир шудам, охи дер кардам, гуфтам биём бипурсам ку омада боша янгам. Наёмада янгам? Не охи, ман ҳамтур вақташ гуфтам ака биё ҳамёро кор да намонем. Не, мон кор кунам, мон кор кунам, ҳеҷ гап надора хай гуфта. Гапи тера гирифтем ина? Чӣ кунем охи, чӣ кунем охи, дига чӣ кунем охи? Ҳар ки мо бекор ки ҳастем, маҷбурам бирам кор кунам охи, дига чӣ мекардем? Гапзанӣ ҳам ина намемонам. Айби ту чӣ? Чӣ айби ман? Вақте гуфтам биё ҳамёра намонем кор кунам, гуфтӣ не, ай маоши ё ай маоши химонда баландай мон кор кунам. Хай дили ҷигарма хур, ойлики баланд дорам, ойлики баланд дорам. Салом алейкум. Ин омади ангам ку? Ассалом. Муҳайё, биё шутам инҷа, биё. Ассалому алейкум. Куҷода мегарем? Кор набудем? Хай корам я ним саата, як саата, чанд қишид нестен? Ох, Саъди, рости гап маҷлис доштем, инами раис мо ку 4 соат фақат маҷлис када, инами лексия ку саромона дар гирифт. Майли хай, директортон дар маҷлис 4 соат лексия хонд. О шумо 8 соат набуден. 4 соати дигаш дар куҷо буден? О 4 соати дигаш бо мо лексия гӯш кардем.